Салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Як ду рӯзи охир не толка Муҳаммад Иқболи Гаддо, ин группаи бисёр экстремисто барои чӣ ягон кормандони ҳукумат қатъи мо намебуранд гап зананд. Даже мардуми шарифи Тоҷикистон муовинои раисои шаҳру ноҳияро гуфтесанд. Пожалуйста, WhatsApp ҳастаи одамое ки Исоқов Аюб номарои хоинора экран бумон. Не только ай территория Российской Федерации талаб дорам, и ай Европа. И одама шо як мешиносем, и евреера, иро чаш шу еврейги кайги аст. Занг мезанам, мега Исоқов Аюб WhatsApp дорад. Мо мехоҳем хати шумо дипломатически гап занем. Ҳоло чӣ хати мо шумо гап намезанем? Ту бирасун, ту одами ҳукуматӣ. Якумаш ман одами ҳукуматӣ нестам. Ва дуюмаш ягон политик ёки ягон муовинои раисои шаҳру ноҳияе ки шумо талаб доред ақаллан бибуранд муовиношон қатъи мо гап зананд, шумо нестанд во ки бибуранд қатъи шумои чумо гап зананд. Қатъи мо Иқболи чумо кӣ гап мезанад? Кӣ? Дар байни як сол чанд моҳ дар эфирҳои шумо ман чанд нафарро тайёр кардам. Беҳақорат. Суханҳое ки шумо мезанед, ман ҳамонро тайёр кардам, ответша. Вақте ки биромадан эфирда қатъи он савол ҷавоб кардан, баъд овозашонро киштем, зӯртон омады, баъд ақуратшон кардем. Киё дорад ки дар як эфираш як бародар барои замин қатъи спорид кард, овозаша кишта, гуфт ки ту медонӣ ки оилаи ту 18 солагиш як ҷода буд. Саволи Иқболи чуморо бинед. Ман ақиби занта ишон метавонам гуфт. Мо ягон политики беобрӯ надорем ки қатъи шумо буранд гап зананд. Мефаҳмед? Муҳаммад Иқболи Садриддин, ту ба ягон гап ҷавоб додан наметавонӣ. Ба ягон гап. Барои чӣ номарои телефоне ки туро дастгирӣ мекунанд, ту ҳозир мекушӣ? Номи маро мегиранд, ту мекушӣ. Ҳастаи одамои шумо ки Исоқов Аюб эфирш бибуро, гап зан. Агар ҳамон овозиро бикушад, мо просто одама лохш мегем мебурем. Вақте ки ту ба саволи ман агар ҷавоб бидӣ, ман мебурам қатъи гап мезанам. Ту ҳамон видеое ки гуфта будӣ ки Исоқов Аюба ҳар кор кардан, дисти мада видеое гуфтам, хеле диставар доштӣ, видео дорам гуфтӣ. Имрӯз задди худ задисӣ ки ман нагуфтам мегӯӣ. Чихеле ки Радиои Озодӣ савол дод ки чӣ ба гапҳои дурӯғ мегӯӣ, Муҳаммад Иқбол духтари фалониро бурдан кормандо вайрш кардан, ту мегӯӣ ман нагуфтам, ки бо биромадӣ бо гуфтӣ. Вақте ки Муҳаммад Иқболро занг мезананд, хай ваъда додиам, Исоқов Аюб талаб дорад, мо мехоҳем ҳар чӣ шуморо экранда бибинем дар эфир. Ман нагуфтам мега, худаш дар Фейсбук навиштагиай. Ман нагуфтам ки дисти мада видеои Исоқов Аюба. Иқбол, ту оппозиция нестӣ, ира худат гуфтагӣ. Ту клоуни клоун. Ту чумо будӣ, и чумо мерай. Мефаҳмӣ? Бисёр мардум ба ман саволое метавонанд. Исоқов Аюб, бумони чуморо. Ман чуморо айдани мардум шунавидам. Исоқов Аюб, Абдуллои Нурӣ чумо буд. Ту бибуро мардуми муҳоҷира ёрдам биде. Ин лаънатиёро бумон, Исоқов Аюб. Лекин ман наметавонам. Вақте ки як далбаёб мебурад дурӯғ мега, чӣ хел ман хаб кунам? Чӣ хел, ватанони азиз? Вақте ки Иқбол барои як лайк биромада талаб дорад, мебуроя ҳукумати маро имрӯз пас задиса, ман ҳеҷ вақт хаб намекунам. Мефаҳмед шумо? Иқбол, ҳозир ям сари вақтае. Чӣ гапое ки задисӣ, вақт соат чӣ мешавад, ту ҷавоб медиҳӣ. Биёен мо бибуроем, байнда бояд як одам бошад ки ҳамон кнопка на дисти туда бошад, на дисти мада. Савол ҷавоб мекунем, мардум саволмон метавонад. ира мардум мехоҳад. ира
мардами шарифи Тоҷикистон мехоҳам. дар ҳаёт иқболи чумо мард шудан дар кора. мо медонем ту кӣ ҳастӣ, мо медонем ту аз таткаи кӣ ҳастӣ. мо хушвақ медонем. ту як беобрӯ будӣ, беобрӯ мерай. И фарзандои ту, амхи ранги ту чумо калон шудисан. Не ки ин миллат рӯз ба рӯз пеш рафтиса. ту бояд изоб бикашӣ. ки қати ту ҳеч кана мебурад гап зана. дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам, мо ягон политик, мо ягон хито мегӯем ку муовинои раисои шаҳр ноё шумо нестанд ки қати шумо буранд гап зананд. бо обрӯ доранд. А ту иқболи чумо обрӯ надорӣ. ту як кончини одамӣ. Ту як миллатфурӯш ҳастӣ. Ту як бескултурни человек ҳастӣ. Лаънат ба он падар модаре ки ту ҳарома калон кард. Лаънат. Тоҷикистон азизам, фақат ба пеш. Ахи шакалора мо на колени мемонем. уже қариб омагӣ ҳастанд. ҳамин хел аст хоино. лаънат ба ҳамон одаме ки шуморо мухолиф ҳисоб мекунад. иқбол, одамое ки туро дастгирӣ мекунанд, дидам ҳамаш ранги худат як чумо одаманд. соф чумо ҳамин туро дастгирӣ мекунанд. 3-4 ҳазор зиёд нести иқбол. ман ба имонам қасам мехӯрам. мо агар рӯпарӯвор нахӯрем, лекин ман қати фарзандои не толка фарзандои ту қати и фарзандои группаи бисёри экстремистҳо ва назарияти террористҳои запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дӯсте шакале ки тай юбкаи политико даромада ҳав дорӣ. ман қати фарзандои шумо во мехӯрам. ман қасд мегирам. чӣ суханое ки шумо задисен, фарзандои шумо ҷавоб медиҳанд. ман гарантитон медиҳам. зинда бошед мардими шарифи Тоҷикистон. ахоино идити куда нада. худо медонем иҷо. ҷавоб медиҳед шумо шакало ҳамат.